меҳруна қаландарбек ва як ҷавондухтари таҳмтану қавиирода аст. галерии ҷуръат ӯро ба Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон овардааст. барои як духтари ташнаи варзиш бисёр муҳим буд ки усулҳои санъати муҳорибаҳои омехтаро аз худ кунаду маҳорати варзишиашро сайқал диҳад, то тавонад иштирокчии мусобиқаҳои ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ ва осиёиву ҷаҳонӣ бошад. меҳруна ҳаргиз аз рақибони ҷавонписараш ҳарос надорад. сабқат мекунаду зуру бозуяшро нишон дода онҳоро шикаст медиҳад. тарсу ҳаяҷону изтироб барояш бегона аст. мақсад дар роҳи интихоб карда муваффақ шудан мебошад. ман дар пеши худ мақсад гузоштам чемпион шавам ва барои ин мақсадам мубориза бурда истодам. ман пештар ба варзиш машғул будам ва хостам дар намуди варзиши санъати муҳорибаҳои омехта маҳорати худро санҷам. омадам ба ин ҷо ва мураббии варзида Бахтиёр Турсунов маро ба шогирдӣ қабул кард. баъдтар Али Назаров мусоидат кард ки тамринро идома дода нерӯи худро бисанҷам ва то ҳадди имкон усулҳои варзишро аз худ кардам. чун ба ӯ гуфтам ман мехоҳам чемпион шавам, ӯ хушҳол шуд ва айни ҳол зиёд тамрин карда истодам. акнун дастовардҳоямро нишон дода истодам. ҳарчанд барои духтарон чемпион шудан хело мушкил аст. дар ҳоли ҳозир ду карата чемпиони ҷумҳурӣ ҳастам аз ин намуди варзиш. мо як гурӯҳ ба ҷумҳурии Ӯзбекистон рафтем ва аз варзишгарону мураббиён таҷриба гирифтем. федератсияи мазкур зиёда аз 5 сол мешавад ки дар кишвар фаъолияти пурсамар дорад ва наврасону ҷавонони болаёқатро ба варзиш ҷалб намуда онҳоро дар мусобиқаҳои сатҳи осиёӣ ва ҷаҳонӣ омода мекунад. дастпарварони ин мактаб борҳо берун аз кишвар парчами Тоҷикистонро баланд бардоштанд. айни ҳол дар ҷадвали аймаф, яъне созмони варзиши байналмилалӣ, федератсияи таҷмаф дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар зинаи аввал қарор дорад. аз ҷониби роҳбарияти федератсия низ нақша гузошта шуд ки наврасони мо, кӯдакону наврасон, яъне то синни 18 сола дар чемпионати дар пешистода бояд ҷои аввалро гиранд ва ба ғайр аз ин калонсолҳои мо низ бояд ки дар чемпионати Осиё баромад кунанд ва чемпионати ҷаҳон. чӣ тавре мебинед, тамринҳо дар сатҳи хеле хуб бароҳ монда шудааст. аллакай мо катменҳои дараҷаи байналмилалӣ дорем, мураббиёни дараҷаи байналмилалӣ дорем ки барои рушди соҳа хеле хуб аст. бояд қайд кунем ки истеъдодҳо дар мо ҳоло ҳам зиёд аст. ҷавонону наврасон бисёр майл доранд. барои ҳамин вазифаи ҳар яки мо ҳаст ки ҷалб кунем, пайдо кунем ҳамин гуна варзишгарон ба тарзи ҳаёти дуруст, ҳаёти солим ва ин як муаррифии кишвар, миллат аст. воҳид зокирзода дар қатори дигар варзишгарони таҷмаф талош варзида истодааст ки машқҳои худро бештар намояд то дар мусобиқаҳо пирӯзӣ ба даст орад. мақсадаш ки холис буд, ҷуръату ҳаракаташ натиҷаи дилхоҳ доданд ва тавонист миёни ҳамсолонаш ба комёбӣ ноил гардад. ман ҷоизадори чемпиони Осиё, ду карата чемпиони ҷаҳон ҳастам ва 20 карата чемпиони Тоҷикистон. айни ҳол дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне таҷмаф ва мусобиқаи Осиё тамрин дида истодаем ва ҳаракат мекунем ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоем. мақсади асосии ман баланд бардоштани парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. наврасону ҷавонон айни ҳол бо шӯру шавқ зери роҳбарии мураббиёни соҳибтаҷрибаи хеш тамрин карда истоданд то дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, осиёӣ ва ҳатто ҷаҳонӣ ки дар соли 2024 дар кишвар ва берун аз он баргузор мегардад иштирок намоянду шарафи Тоҷикистонро баланд бардоранд.